Ассалому алейкум, бародарои азиз. Ҳама кас асозин хубин, саломаттон хубай пеш аз ҳама. Ва мисли ҳар дафъа як донагӣ лайка меҷиқем ва ҳатман дар канали мо подписатсия мекунем. Курсҳои имрӯза дар бонкҳои Тоҷикистон. Дар бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 116 сомону 50 дирам. Аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 116 сомон. бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 116 сомону 50 дирам. Газкоммерцбанк 1000 рубл 115 сомон ва Коммерцбанки Тоҷикистон 1000 рубл 102 сомон. Спитаминбанк Душанбе Сити Ҳумо Орёнбанк 1000 рубл 116 сомон. Бародарои азиз, лайк и подписатсияро фаромӯш намекунем. ҳатман дар канали мо обуна мешавем ва фикрҳоятонро дар комментария ҳатман менависед. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ай ҳамаи шуморо миннатдорам. Худованд нигаҳбондон бошад.